хонаи фурӯшӣ доред? Телефони нав харидааниеду намедонед телефони кунаатонро чӣ тавр фурӯшед, ё ин ки канали худро реклама кардан мехоҳед? Пас марҳамат ба канали объявления TJ. Ссилкаи канал дар поёни видео ҳаст. Омада подписатсия кунед ва ҳамаи рекламаҳои шуморо автори канал Ҳусейн худаш қабул мекунад. Ба канали Абдуллоев. Чӣ хеле ки дар видеои пешина гуфта будам, дар ин видео ман ба шумо тарзи сохтани китобҳои электронӣ барои Android ва регистратсия дар AdMob-ро нишон медиҳам. Аввалан мехостам ба шумо регистратсия дар AdMob-ро нишон диҳам. Дар таги ҳамин видео як ссилкае ҳаст ва дар он ҷо даромада шумо метавонед маълумоти мухтасар дар бораи регистратсия дар AdMob-ро гиред. яъне ин ки медароед ба ҳамон ссилка аккаунти гугли доштаатонро логин паролашро дохил мекунед, странаро интихоб мекунед, часовой поясро интихоб карда платежни валютни интихоб мекунед ва условии соглашениеро яъне ки тишка мемонед дар онҷа, баъд созад аккаунт AdMob мекунед. баъдан пеш аз ягон программа ё ин ки ҳамон китобҳои электрониро сохтан, аввал бояд онро дар AdMob дохил кунем, то ин ки ӯ ба мо код диҳад. яъне медароем ба ҳамин сайти apps.admob.com дар ҳамин ҷо мебароед главни страницаи сайт. чӣ хеле ки мебинед ҳаминҷода приложение аст. приложенияро дохил мешавем ва добавить приложение. Добавить приложение мекунем. Вы уже разместили свое приложение в Google Play или App Store. яъне ки агар ҳам программа ё ин ки бозии сохтаи худатонро дар Play Market ё ин ки App Store напартофта бошед, дар ин ҷо netро интихоб мекунед. названи приложение, номи ҳамон программа ё ин ки бозиро менависед. мисол ман нависам китоби аввалини ман. китоби аввалини ман. Платформа, яъне ман барои платформаи Android месозам. инҷо Android-ро интихоб мекунам. Добавить. китоби аввалини ман. следующая создай реклама. Анакнун ман бояд барои ҳамин китоб реклама созем. Следующий шаг создать рекламный баннер интихоб мекунем. Дар ин ҷо ҳаст се намуди реклама, яъне ки баннер ҳаст, боз междустраничные объявления ҳаст, яъне ки ҳамон чӣ хеле гуфта будам дар байни страницаҳо пайдо мешавад. баъд с вознаграждением мо интихоб мекунем баннерро, аз ҳамин ҷо вибрат мекунем. названи рекламни блога, ягон ном мемонед ҳамин рекламни блогда. мисол ман менависам реклама 1. создать рекламный блог мекунем. тамом дар ҳамин ҷо рекламни блогро мо сохтем. ин ҳаминҷода чӣ хеле ки мебинед идентификатор чӣ метавонад исполнять идентификатор приложения мамун код барои дохил кардан дар программаро медиҳад. яъне мо ҳамира копия карда мегирем, яъне копировать мекунем. баъдан мегузарем ба қисми сохтан, яъне ки дар вақти сохтан ин кодро дохил мекунем. дар ягон ҷо копия карда бигиред, агар дар кортон бошад, ё дар ин буфер обмена меистад. акнун барои сохтани китоби электронӣ дар кор мешавад программаи Android Book App Maker. ссилкааш дар таги видео ҳаст, метавонед аз ҳамон ҷо скачат кунед. ба фикри ман 13 мегабайт аст. лекин аз хотиратон набароред, дар бисёри компютерҳо кор намекунад, чунки компютерҳо Java надоранд. Java надоранд.
онро бояд скачат кунем. Бояд версияш аз 7 боло набошад, ё 7 ё 6 бошад ва онро ссилкаи промояша монда намешавад. Барои ҳамин ман боз як ссилка мондагиам бо номи Java гуфта дар он ҷо дохил мешавед. Анахе страница мебирояд, яъне ки ҳамин сайти Oracle аст, oracle.com. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед Java 7, Java ё Java. дар ин ҷо баъд ҳаст for development kit, яъне ки барои разработчӣ гуфта бо дар ин поён версияи GRE версияи GRE ҳаст, яъне ки дар якум таблица меуд, дуюм таблицада меоянд. баъд шумо версияи Windows-атонро нигоҳ мекунед, чанд разряда аст. инҷа ҳастай 86 разряда ва 64 разряда. дар яъне ҳамин 86 разряда 32 разряда ҳамун X32 ё X86 ҳарди ҳамиҳо як аст. бо мисол перепутат накунед ё ки нагед ки даҷа 32 разряда набудай. баъдан мисол аз ман 64 разряда аст. дар инҷа чӣ хеле ки мебинед дута 64 разряда, дута X64, яктаи ҳамиҳо exe охираш, яктаи дигаш tar.gs, яъне иш архивай ба фикри ман, иш программаи установишнӣ. Анамира дар болош зер мекунед. аз ёди ман баромад инҷа да яъне ки литсензияша қабул мекунед, условияи литсензия мира. дар инҷа чӣ хеле мебинед инҷа decline да мондагиай, ҳамунҷа мегӯяд accept да мемонед. тамом. баъд аз инҷа интихоб мекунед формати даҳкоира. агар ки шумо 32 ё 86 разряда бошад, метавонед анамиша интихоб кунед. ман оз ҳамиша интихоб мекунам. ва ман бигем ира скачатам накунам меша, чунки ман дорум, ман уже установка кардагиам. лекин барои скачати и дар он сайти oracle.com регистратсия мекунед аввал, бас скачат карда мешавад. намедонам Oracle ай кай бироварда ин корша. яъне регистратсия мекунед ҳаминҷа ба ҳамин таври гуфтагӣ ман скачат мекунед, установкаш мекунед. агар бифоратона ки ҳамин программаи установка кардагитон хушрӯ кор мекуна, барои и кнопкаи Windows ери англисӣ, яъне ки кеи русӣ гӯем, амонро зер мекунед. баъд дар инҷа ба ҳарфҳои хурди англисӣ CMD менависед, оке мекунед. дар инҷа мебурад команди строчка, дар инҷа ба ҳарфҳои англисӣ менависед Java, русӣ буда Java, ҷо мемонед пробелкати, якта дефис яъне тире мемонед, version анхе менависед, интера зер мекунед. а вақте ки ҳаминҷа версияи ҳамин Java-и установка кардагитон биромад, мисол на 1.6.0, яъне ки шумо дуруст установка кардед ва Java-и установка кардагии шумо кор мекунад. агар ин ки кор накард, шумо метавонед бо ин роҳ ба даромадани пуск медаред, яъне баъд дар болои компютер кнопкаи рости мишкаро меҷиқед, свойства ва меред. дар свойства ҷа дополнительни параметри системи аст, инҷа ба медароед ва переменни среди. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед айма дора худаш, мисол нами системи переменнида нами Java Home дар значениш ҳамун ссилкаи ҳамун программаи установка кардагӣ. чӣ хеле ки мебинед айма дар диски C program files Java GRE 7 дар ҳамин ҷо установка шудагиай. шумо ҳаминро метавонед бояд дар ҳамино установка шавад, яъне ки ҳамин папкада установка шавад. ҳаминҷа вақте ки ҳамин набошад, метавонед ҷа саздат кунед бо логиш дар Java. оз ман як бор нависам.
با حرفای کلان جاوا shift минус хом дар поёнаш бошад аммо папкаи установка кардаги Java. Як бор дигар нишон медиҳам диски 3 program files Java ҷара 7. ана инҷара зер мекунед, амира копия мекунед дар аминҷо мемонед. ман тайёраша дорам, барои окей намекунам, сахранӣ намекунам, мебурам. баъдан программаи Android Book App Maker установка мекунед, скачат мекунед, установка мекунед. баъдан ҳам меброяд. мисол книга, глава, редактор. ҳаминҷа новая книга месозем. новая, мисол чихе ки ман номша даҳуҷа мондум. китоби хато шид. ё ин ки ман метавонам дар инҷа номи китоб ман ҳарчие ки хоҳам мемонам дар ин названия. мисол ман мемонам номи китоба ҷазои тақдир. ман рости гап аз як сайт якчанд ҳикоя гирифтам ва мехоҳам ба мо китоба созам. ҷазои тақдир, автораш автор Абдуллоев. сборник новел. дар инҷа хитон чизе ки хоҳед дар он жанраш метавонед нависед. ман некем ҳамин чи история неу рассказ бестад. окей мекунед. книга ҷазои тақдир хай ҷазои тақдири ина 21. окей. дар инҷа акн шумо метавонед текстовой файла импорт кунед прамо ё ки хитон пустои глава, яъне ки як варақи холӣ дабайт кунед. мисол ҳаминҷа дабайт мекунед, номша менависед. хоп, окей. дар инҷа ҳар чие ки хоҳед менависед. дар инҷа бо мисол метавонед ки бо як пустои главаи дига созед. мисли ҳамин. бо дар инҷашам метавонед ягон чи нависед. бо дар инҷа метавонед сурат дабайт кунед. мо байни ҳамин китобда мисол инҷа медуроед изображения, изображения, ҳамин суратам мисол мегиред, мемонед. дар инҷа тоқа кодиш мебурояд, ки вақте ки программаро сохтед, дар телефон партотед, установка кардед, дар оҷа ҳатман ҳамн сурат мебурояд ба размери будагиш. суратҳое ки размершон калона майдатар карда бимонед, ки ҳам вақти установка карданда мушкил эҷод мекунад, ҳам вақти китоба хонданда. ва мерем ба опсии. мисол дар инҷа навистагӣ названия книга, авторш, категорияш, вебсайт. метавонед канали ютуби хитона нависед ё ин ки ягон вебсайти доштагитона. дар описания метавонед маълумот дар бораи ҳамин китоб нависед. инҷа шаблон. шаблон мода дар кор нест. иконка, яъне ки ҳамн суратҳои ҳамун иконкое ки бояд дар ҳамн программа бимонед. мисол ман сохтагӣ дорум ба фикр ман иконка дар ҳамин ҷо буд. новая папкада ҷазои тақдир. ман ба сета размере ки ҳаминҷа хостагиай ба ҳар сеш сохтагиам 32x32, 48x48, 72x72. ва баъдан мегзарам инҷа обложкаи книгада. обложкаи книгара метавонед дар программаи Paint ё ин ки Word, яъне ба ҳар программае ки мехоҳед метавонед бисозед ва дар инҷа монед. ма якташа мисол мегирем. коверхда 6. окей. дар инҷа опсия отображение. хай инош бигем дар кор нест, иноро ивазам карда мешавад дар программа. содержание ва язик. дар инҷа шумо метавонед китобро тарҷума кунед ба тоҷикӣ, яъне ки ҳамун настройка, ҳамун функсияҳои китоб ба забони англисия шумо метавонед ҳамонро тоҷикӣ кунед. мисол инҷа book name нависагиад, дар ин боло мегиред, шумо ҳамира номи китоб менависед, ё ки ин авторда мегиред, дар инҷа созанда менависед. мешавад ҳамхе ҳамаш
туғри, яъне ки ҳамаша мегиред тарҷима мекунед. Окей. Баъдан дар ин ҷо собрать навистагӣ, собратро интихоб мекунем. Использовать существующий хранилище ключ ё ин ки создать новый хранилище ключ. Шумо создат мекунед ба фикри ман, чунки то ҳоли ягон бор агар насохта бошед ами китоб, шумо надоред сохтагӣ тайёр. Создать новый хранилище ключ. Дале мекунед. Дар ин ҷо медуред ягон номи дигара, мисол камун ключда ном мемонед, ман 258 ном мемонам. Сохранед. Дар ин ҷо паролаша интихоб мекунед, подтвердить мекунед парола, имя фамилиятонро менависед, инҷо организатсиятонро менависед. Яъне ки амо сетаи бологира пур кунед, басай парол қати ҳамун место палаша. Ва дале мекунед. Вақте ки дале кардед, ключ сохта мешавад. Ключ ки сохта шид, хранилище ключ, инҷа пакетная обработка ҳаст. Ҳамон пакетная обработкара мегирем. Чӣ хеле ки мебинед, инҷа навистага ки имя файла APK может содержать только английские буквы и числа. Яъне ки номи ҳамин китоб мегӯяд то бояд английский буква бошад. Як бор нигоҳ кунед, агар мо ҳозир инҷа ҳарфҳои англисӣ ҳам нависем, бо ҳамин гапша мега. Мисол наҷаз зо. Бо ҳамин гапша мега. Чӣ баъд? Чунки ҳамин ҷое ки мо ҳамин китобро сохранӣ мекунем, папкое дорад ки ба ҳарфҳои русӣ, яъне ҳарфҳои кирилликати навистага. Барои ҳамин ҳаминҷа 3 нуқтаро интихоб мекунем дар як папкае ки то ҳарфҳои англисӣ бошад. Мисол ман ҳамин диски еда худашда установка мекунам. Сохранед. Дидед? Напурсед. Баъдан дар ин поён ҳаст выстраивание реклама ва приложение. Ҳамин галочкаша гирон мекунем. Опубликовать ID гуфта мепурсад. Ана ҳамон бигем ки идентификатори приложения коде ки дода буд, амро ҳамҷа копировать мекунему да ана ҳаминҷа мемонем. Выставить. Дале. Чӣ хеле ки мебинед, китоб сохта шуд. Мо метавонем ва телефонда партоем ва бухонем ша. Метавонед видеои ҳамин китоби ман сохтагирам скачат кунед. Ссилкаи китоби худам дар поёни ҳамин видео ҳаста, номушкати. Метавонем бидуроен скачат кунед. Ба фикри ман қиссаҳои аҷоиб дорад. Хай қиссаҳоро ман худам навистагӣ нестам. Ман қиссаҳоро ая сайти интернетӣ гирифтам. Ва бошен дар паноҳи Худо то видеоҳои дигар иншоалло боз хубтару хубтар мешавад. Подписатсияро дар канали мо фаромӯш накунед.